ассалому алайкум бародарои азиз, созен хубен, ҳама каса бародаро як бор дига хуш омадем ба канали Мошин Савдо. Дар навори имрӯза 13 мошини фурӯшӣ дорем аз шаҳри ноҳияи кишвар. Мошинои хуб, нархҳои дастрас, боварӣ дорум бародар, мошини дилхоҳ камиёи даи навор, мошинои арзон дорем аз шаҳри ноҳияи кишвар. Навора то охира тамошо кунем ва бародарое ки мошини фурӯшии замин хона доранд ва мехоҳанд ки реклама кунанд дар канали мо, марҳамат бародаро, рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо меброяд ва мо равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. Раҳмат барои дастгириётон, барои лайкотон дӯстон, фикротон ҳатман дар комментарият нависед. Гапа зиёд намекунем, мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. Курси имрӯза бошад 1000 рубл 153 сомони тоҷикӣ. навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯши мо ҳаст Mercedes-Benz C-Class, соли барориш 1995, кузофи седан, ранг боша серебристӣ, мотор ДВД, сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробка механика. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, 4 дар электропакет, ҳолати мошин хубай, задагӣ надорад. Простоя гуфта объёмнишкадагим срочно мефурӯшем. Қарор дорад мошини мо дар шаҳри Ҳисор ба нақша боша гуфтесаи бародар 45 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 292 000 рубл. Харидори аниқ боша гуфта бо арзона мекунем. Марҳамат дӯстон, барои маълумоти иловагира дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва маълумоти бештара айхиди бародар дарёфт кунед. дуюм мошини фурӯши мо ҳаст Opel Astra H, соли барориш 2006, кузови универсал, мотор 1.9, сӯзишворӣ боша газ бензин, коробка механика. Мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, 9 моҳи дига ҳуҷҷат дорад, гази простои задагим нав гуфтай, ягон камбудӣ надорад, срочно фурӯхта мешавад, фақат мешини ҳай мекунӣ, дард нестай. Қарор дорад мошини мо дар ноҳияи Файзобод бародаро ва нақша боша гуфтесаи бародар 50 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 324 000 рубл. 4 баллони нави дига мега дорад. марҳамат занг занед. марҳамат дӯстон, барои маълумоти иловагира дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти бештара айхиди бародар дарёфт кунед. сеюм мошини фурӯши мо ҳаст Opel Zafira, соли барориш 2002 сол, кузофи седан, ранг боша серебристӣ, мотор 1.8, сӯзишворӣ боша газа бензинай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, Texas мотор навай, состоянияш зурай, срочно фурӯхта мешавад, сум дар курай. қарор дорад мошини мо дар шаҳри Хуҷанд ба нақша боша гуфтесаи бародар 55 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 357 000 рубл. харидори конкрет набоша гуфта арзона мекунем. марҳамат дӯстон, барои маълумоти иловагира дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти бештара айхиди бародар дарёфт кунед. чорум мошини фурӯши мо ҳаст Opel Vectra A, соли барориш 1994, кузов седан, ранг боша сабз, мотор 1.8, сӯзишворӣ боша газ бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, 11 моҳи дига ҳуҷҷат дорад, камбудӣ нестай, срочно фурӯхта мешавад. нақша боша гуфтеса бародаро 19500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 126 000 рубл. мошини мо қарор дорад дар ноҳияи Хуросон. барои маълумоти иловагира дарёфт кардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти бештара айхиди бародар дарёфт кунед. мошин гуфта арзон ҳам мешавад, адиш ҳам мешавад. марҳамат занг занед, айдаст натен. панҷум мошини фурӯши мо ҳаст бародаро Дай Волано, соли барориш 1997, кузофи седан, ранг боша сафед, мотор 1.5, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка механика. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, фавран фурӯхта мешавад. қарор дорад мошини мо дар ноҳияи Ҷабор Расулов, нақша боша гуфтеса бародаро 12500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 81 000 рубл. харидори конкрет набоша гуфта бо арзона мекунем. марҳамат дӯстон, барои маълумоти иловагира дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти бештара айхиди бародар дарёфт кунед. лайкзора бародаро фаромӯш намекунем. канали Мошин Савдо ҳар рӯза бо мошинои нав ба нав дар хизмати шумо ҳаст. аз шаҳри ноҳияи кишвар дорем мошино бародаро, моро дастгирӣ кунед. ҳар рӯза мошинои нав ба нав пешниҳод мекунем. шашум мошини фурӯши мо ҳаст Opel Astra F, соли барориш 1995, кузофи хетчбек, мотор 1.6, сӯзишворӣ боша газ бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, срочно фурӯхта мешавад, ягон дард надорад гуфтай. қарор дорад мошини мо дар шаҳри Кӯлоб ба нақша боша гуфтесаи бародар 23 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 149 000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай бо арзона мекунем. ҳолати мошина чӣ хеле ки дар раст мебинед хубай бародаро. марҳамат занг занед ва маълумоти бештара айхиди бародар дарёфт кунед. нархи беҳтаринаш када айдаст натен.
ҳафтум мошини фурӯши мо ҳаст Toyota Corolla соли барои режим 97 кузофи седан ранг боша сафед мотор 1.8 сӯзишворӣ боша бензин коробка автомат мошин дар ҳолати хеле хуб қарор дорад газ умуман задагӣ нестай мошин гуфта кам тарак салонуш кор дора меличи срочно фурӯхта мешавад дига ягон дард надора қарор дора мошини мо дар шаҳри Душанбе ва нархша боша гуфтесай бародар 25 000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 162 000 рубл харидори ане боша гуфтай бо савдо мешавад марҳамат дӯстон барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти бештара худи бародар дарёфт кунед. ҳаштум мошини фурӯши мо ҳаст Mercedes-Benz V124 соли барои 1689 кузофи седан ранг боша мокри асфалт объём мотор боша DV0 сӯзишворӣ боша дизел коробка механика мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад качиш гуфтай гап нестай спортивниш кардагӣ гуфтай срочно мефурӯшум пул зарурай қарор дорад мошини мо дар шаҳри Хуҷанд ва нархша боша гуфтесай бародар 18 000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 116 000 рубл харидори ане боша гуфтай марҳамат занг занед марҳамат дӯстон барои маълумоти иловагира дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва маълумоти бештараи худи бародар дарёфт кунед нархи беҳтаринаш карда айдаст натен. наҳум мошини фурӯши мо ҳаст Opel Astra F соли барои 1995 кузофи хетчбек ранг боша сиёҳ мотор 1.6 сӯзишворӣ боша газу бензинай коробкаш механика мошин дар ҳолати хуб қарор дорад камбуде надора срочно фурӯхта мешавад қарор дорад мошини мо дар ноҳияи Файзобод ва нархша боша гуфтесай бародар 26 500 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 172 000 рубл харидори аниқ боша гуфтай арзон мешавад фақат дар пеши мошин ба телефон не марҳамат барои маълумоти иловагира дарёфт кардан дӯстон ба рақамҳои дар рӯи экран будам занг занед ва маълумоти бештара аз худи бародар дарёфт кунед. даҳум мошини фурӯши мо ҳаст Volkswagen Bora соли барои 2000 сол кузофи седан ранг боша сери 20 мотор 1.6 сӯзишворӣ боша газ бензин коробка автомат мошин беҳтарина ягон камбуди надорад срочно фурӯхта мешавад қарор дорад мошини мо дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бародаро ба нархша боша гуфтесай бародар 30500 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 198 000 рубл харидори аниқ боша гуфтай арзон мешавад алиша мешавад вариантҳо боша пешниҳод кунед марҳамат дӯстон барои маълумоти иловагӣ рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. 11 мошини фурӯши мо ҳаст Toyota Mark соли барои 1998 кузофи седан ранг боша кабуд мотор DV5 сӯзишворӣ боша бензин газ коробка автомат мошин дар ҳолати хуб қарор дорад то 01/2022 ҳуҷҷат ҳастай мотор гуфта камтар дуд мекунад дастурат хеле ки мошина мебинед ҳамихе ҳастай ягон камбуди нестай дига срочно мефурӯшем қарор дорад мошини мо дар шаҳри Душанбе ва нархша боша гуфтесай бародар 15 000 сомонӣ тоҷикӣ нархи охирша гуфтай ки бо рубли ҳозира мешавад 97 000 рубл харидори ане бошагуфтай марҳамат занг занед чӣ хеле ки дар расм ҳолатша мебинед дӯстон беҳтаринай марҳамат барои маълумоти иловагира дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти бештараи худи бародар дарёфт кунед. 12 мошини фурӯши мо ҳаст Daewoo Nexia соли барои 1994 кузофи седан ранг боша сери 20 объём мотор боша 1.6 сӯзишворӣ боша газ бензин коробка механика мошин гуфтай нормални состояния срочно фурӯхта мешавад сум дар курай қарор дорад мошини мо дар шаҳри Душанбе бародаро ба нархша боша гуфтесаи бародар 13400 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 84 000 рубл харидори аниқ боша гуфтай бо арзона мекунем марҳамат дӯстон барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва маълумоти бештара аз худи бародар дарёфт кунед. 13 мошини фурӯши мо ҳаст Daewoo Nexia соли барои 1997 кузофи седан ранг боша сафед мотор 1.6 сӯзишворӣ боша газ бензин коробка механика мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад як сола ҳуҷҷат дорад мотор 100% коробка 100% ду баллони пеш нав хадавой 70% магнитофон колонка санвуфер нав салонуш тоза ҳай кандагӣ задагӣ надорад срочно сум дар корай мефурӯшем қарор дорад мошини мо дар шаҳри Душанбе ва нархша боша гуфтесай бародар 15 000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 97 000 рубл чӣ хеле ки дар раст дӯстон мебинед мошина ҳолати мошин хубай беҳтаринай марҳамат занг занед ба мошинай даст натем барои маълумоти иловагӣ рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо ва бародарои азиз дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо ба анҷом мерасад раҳмат ки навро то охира тамошо кардем зинда ва сарбаланд бошед дӯстон мо ҳар рӯза эълонҳои нав ба навъи мошинҳои фурӯшӣ дорем то навори оянда худтон эҳтиёт кунед худованд нигаҳбони ҳар яки мову шумо бошад хайр.